шумо як барномаи наимҷони Сайдалӣ чанд пул мегирен ҳар як барнома? як барнома? Ростша ихе беханда ростша ё шояд ягон пулто надодай? Ав розӣ нест. Ам ка гап корат кардаст тамом. Бисёр гап дар кор нест. Ай мугамбо No. بعد یک جورش میگه که یک کاره بعد میگه چی کار میگه که 2000 سومونت میتیم دفت توکزل بالونی پویز دم میکنی ташкилоти хайриявӣ дасти меҳрубонӣ хазина барои маъюбон ва бепаноҳон. ҳамватанони азиз, биёед дар ин рӯзҳои вазнин дастгири ҳамдигар бошем ва иқдоми пешгирифтаи моро дастгирӣ мекунем. касоне ки дар дохили тоҷикистон ҳастанд метавонанд ба рақамҳои вавилон ва мегафон дар банкоматҳо маблағи хайри худро гузаронанд. шахсоне ки берун аз марзи тоҷикистон ҳастанд метавонанд ба рақамҳои корти Сбербанк маблағи хайрияи худро гузаронанд. некӣ бимонад ҷовидон. Салом алейкум мардум, салом алейкум мардум муҳоҷир, мардуми тоҷик. Ҳама каса умедворум созен, коротон хубай. Имрӯз хай дар барнома каса файрод кард, рости гапам қазанг задем. Гуфтем ки ака Мансур гуфт хай биё кишинем ҳамсӯҳбат шавем. ҳамсӯҳбати 4-5 саволакаш дорем. Чӣ хеле кушкарҷон созе, корот хубай? раҳмати калон акаҷон созен хубест, саломатитон хубай? Меша. Якм ҳами саволи майда ака тиём. хоб акаҷон. Чӣ кучкар бетман? кучкар бетмен яъне ки як чӣ будак да як барнома кардагӣ будем. мақсад як духтарак дар раи поиз места. аввал хахи худаш кучкар буд. як духтарак дар раи поиз места. ман ҳамура мерам ай раи поиз мегирму хидмат мегӯм ки ма бетмену мегӯм. мо устра наҷот додум мегӯм ки ӯ шапалокай дару мезанам мега ки эй руд сафед баи наҷотит мара ай ҷои вайфай бе вайфайм кадӣ. корот хуб дига ама наст. хасарти мардум агар салом алейк накардем шу марамат гапзан салом алейк кати мардуми харибу мардуми тоҷик. салом алейкум ба кулли мардуми тоҷикистон. салом ба он нафароне ки моро дастгирӣ мекунанд ва лайкҳои худшона дареғ намедоранд ва ба мардуми ғарибе ки дур аз ватан кор ва фаъолият кардесанд. аллоҳ ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, савол якум. хоб ака. бисёр ҳам одам мепурсам. ман бисёр вақт мебинам та ҳами кати барномада тамошо кардам ки мугам бо кати чӣ гапотон гирехт проблема чизе шуд так ман рости гап намедонам барое ки мугам бомад кати мо барнома карагӣ шояд ягон гапи нисбати ягон гапи ганда нагуфтам намедонам дар барнома нисбати ганда нагуфтӣ ки шояд чӣ гап шудагӣ бошад баънтон ки хай ман ки тамошо кардам барнома рости гап пурра тамошо накардам. метавонистем агар фората бисёр некорат ка метавонед даже гап занедам чӣ шуд чӣ нашуд ав розӣ нест. ам ка гап корат кардааст тамом. бисёр гап дар кор нест. ай мугамбо no. мугамбо ака гапомон ака гирехтагӣ набуда. мақсад ки байни мо як норозигӣ буд. мақсад ма ҳамин чӣ хеле ки мара ваъда кардагӣ буд ҳамун чизи гуфтагиша мара ваъда кард ҳамун ваъда кардагиша мара накард. ва ҳамин ҳисоб баъд ҳамин ютуб ки мо ютуба ҳуй кардем. мақсад яъне ки ма ютуб ма ҳуй кардам канали худма ҳуй кардам баъд ҳаминҷа негатив пайдо шид. мақсад ки ҳамун одамро дига ма дар кор нашидем ё чӣ хеле шидем ки ососан нисбати ма гапош ҳар хела шида. баъд фаҳмидем ки ҳамин одамро дига ма дар кор нестем. дар ҷои ман мақсад як каси дигара файрод кардан гирифт ва ман истодум любой касам бошам мефаҳмам мақсад дар ҷош ман истодагим ҳамин қасо ма дар бараш будам. мақсад як каси дигара дар ҷой ма овардак бозӣ кард. ман фаҳмидем ки ҳамин одамро дига ма дар кор нестам. мақсад ки бояд мада саҳна медод мада саҳна медод на ки саҳна додан мақсад ӯ да зур омаду як каси дигара 10-20 метр дар саҳнаош омада истифода бурдеса ӯ да осонтар меғалтид. барам хабат мара гирифт яктарафа карда мақсад як каси дигара дар ҷои ма овард. айнами қад чиз дар дили ма сахт расид. мақсад ман гуфтум ки хулоса омадам ки ман бас кардам. як гапат мегӯм. хоб шояд ки ман мугам бо кати гап занам ҳар та барномаи суҳбат бо Нигматовда файрод кунам не ки мебинед ранги дӯстона як оштӣ мекунену декас дӯст мешавед дӯсти бештара мешавед не ки дамобайнтон қаҳру бад бас мекунед ту розӣ мешавед биёи ӯ дӯстия дамобайн пайдо кунед.
хай ака ихелайда акай Мансурҷон мақсад ма қативаи нон намак хӯрдагӣ, ма қативаи ҷангам кардагӣ нестам. Ма фақат ҳамиқа ки мара дар он барнома гуфтам ки фақат рост ша бу ки чиба қатив мугам бу дигар нестӣ. Ма ҳамин гапа ҳақиқат ша гуфтагӣ. Мақсад ма қативу ҷангӣ набудам, ма қативаи ҷангам шидагӣ нестам. Мақсад ин ҳамиқа гап қативаи ай шуд ҳамин гапи якум саволи мо ки значит иншоалло ма мугам бо меовам, ма ҳарта даъват мекунам, беҷангу ҷанҷол барнома мекунем, мешинем, ҳамсӯҳбат мешавем, як лаҳза механдему, бо дарчи шумо коротона давом мекунем, бо ҳамкориму шояд ягон кора кунем, меша? хай мардум ман мехоҳам ки дӯстӣ боша фақат. Мо Ман ҳам барномаи мара дагӣ ки ман намехоҳам ки ягон чизи зиёдӣ ков меодамам, ман мехоҳам ки дӯстӣ бошад. Баънтан ҳам саволи мара ҷавоб дар ки ту розӣ? ман 100% розиам, 100% ака ки шумо мара қадар дастгирӣ кардагин акай Мансурҷон, мақсад ман ай шумо 100% розиам. Чизе ки шумо бигем. Шуд, ҳазор раҳмат, ига савол маҳкам. Саволи дуюм. Хоб. Саволи дуюм ки ман мехоҳам як чиз фаҳмам дар бораи барномаи Наимҷони Саидалия ки дар канали Наимҷони Саидалӣ фақат барнома мекунед, шумо баромад мекунед. Як хитию ба бародар дигар, ман рости бародара намедонам, намешиносам, ба фикрам намедонам бача катита барандагӣ мекунад каса. Бале, дам Самандар. Шумо а як барномаи Наимҷони Саидалӣ чанд пул мегирен ҳар як барнома? Як барнома? Рост ша, ихе беханда, рост ша. Не, ака. Ё шояд ягон пулто надодай? Не, гап хеле нест. Акай Мансурҷон, мақсад мо қати Наимҷон ҳамкорӣ кардем. Мақсад Наимҷон мора гуфт ки мо ҳам хе як барнома пеш бурдесем, барномаи мешиносӣ ё не, яъне ки ҳамин мешиносӣ ё нера номша Самандаре ки шумо гуфтесем ки ҳамраҳи ман, яъне шогирд ман, ҳамон одам ҳамин барномаро вақте ки пеш мо овард, барномаро номша Самандар мондагия, яъне ки мешиносӣ ё не. Баъд ҳамин хе барнома ина то ҳозира рафтеста, мо нашод барои пул қативу маслиҳат кардагӣ нестем. Мақсад ҳамон одам дил ниятиш ҳаста ки мода як миқдоре ҳам боша оилик ҷудо бикунад. Не, о Наимҷон як характер дорад. Наимҷон характер дорад ки ҳеҷ вақт як касе ки истифода бурд, кори як касе ки корша анҷом дод ва ӯ ҳеҷ вақт беаҳамият намемонад. ҳам вақт характер дошт, ҳам вақт ша медонад кати ман ҳамкорӣ кардага ӯ аҳамият. Рач ҳозираҷо шумо пул додагӣ нестай? Не, ака мо нашод пул ҳоли мо чахчах кардагӣ нестем, мақсад ки ҳоли пул мо гирифтагӣ нестем, не ки Значит хай мумкин шояд ки рӯзои наздиктон тия барои ки барои корту шумо рамҷо як моҳ шуда ва фикр кор кардестем. як моҳ зиёдтар мешава, мо қатии Наимҷон ҳамкорӣ кардестем. Хай ӯ вақте ки мақсад ки монетизатсияи канал шоли ҳуй набуд, ина чихеле ки мардум подписатсия кардан, мардум бисёр дастгирӣ кардан, ина иншалло хай монетизатсия шурӯъ шид. ӯрам фикри моро мекунад, барои ки ӯрам шербача. Не, бачаи хубай. Ман акум ӯро ҳеҷ вақт ганда намекунам, барои ки ӯр ганда кардан шуд ва ку бовар ку нашида ба гандагия нашида. Хубе ки инсони беҳтарина. ман мехоҳам ки фақат ҳамин Наимҷон, ҳамин дар бараш касе ҳаста ки беаҳамият нагзорад дигар одамҳоро ки дар бараш ҳастанд. Баъд саволи сеюм, як шогирд пайдо карда, ман намедонам рости гап Антошка гуфтан, чизе гуфтан, рости гап ман ҳамон одама надидам. Намедонам. Антошка дар барномаи мешиносиёне қатиш мо рӯбарӯ ғалтидагем. Антошка қатӣ ма ӯра ози шогирд гирифтагем. Шогирд гирифтагем. Дар карантин чӣ қадар кору бороту ман намедонам ки савдо чой мекарӣ. Ман рости гап чиз намедонам. Чой савдо мекарӣ, чӣ кор мекарӣ? Ман ки нафаҳмидам чӣ хиялӣ чой ту савдо мекарӣ? Чой обична чой ки чой магазине ку 05. Мас чой магазини хиялӣ килоаки? Не, чой ки мехри куне ташна. Дар бозор рафтеси яки мақсад дар корвон рафтеси яки ташна мебини, ҳаво чӣ қадар гарма. Яки ташна мебини, мебини ки ҳамҷа чой мондагия, мегӯяд бия як та чой бихӯр. Ана чойро ман кам дар корвон савдо мекунам да. Бизнес. Зинда бошед. Дар карантина чӣ гапа? Карантин дар чӣ не акаҷон, хай мақсад дар барномаи мешиносиёнеро мо пеш бурдесем. Хай ҳозир чӣ хеле ки хитон медонем, одам дар берун камтарай. Мақсад мебуроем қинтаракай? ҳозир қинтаракай. Ҳозир аввал камтарак осон буд, ҳозир баъде ки карантин гуфтан, камтар қинда одамам дар берун кам мегардад. Хане аку мо дар Тоҷикистон оли карантин гуфтагӣ нестанд. Барои кор ва як марказҳое ки бисёр ҷамоат ҷамъ мешаванд, ҳамон махкам карантин дар Тоҷикистон нест ва ба қайд гирифтагӣ нест ки карантинано. Баъд
кучкар лабай ман мехоҳам як чизро фаҳмум майтам хоб ту яке ки ами ҳам офизӣ мекунӣ ҳам баромад мекунӣ ҳам омадӣ дар як вай караг будам вай карем ку сёмка карем ханда хоб хоб аммо ханда кардӣ хандаро мемонам иншоалло мардум тамошо мекуна атсинид мекуна махсусо шояд не охири ҳами барномада мемонам тамошо мекунам хоб баъд як чиз дига пурсам та хоб акаҷон тами корора каристи як моҳ даромади ту ай чой бисёре ё ки ай ютуб шукронаи худо акаҷон ман ай чойфурӯшӣ ҳеҷ вақт ман норозӣ нестам ва ай иҷарам норозӣ нестам мақсад ай ютубам норозӣ нестам ҳардуш розӣ 50 на 50 50 на 50 бигем неву хай 70 ба 30 70 ба 30 70% тарафи чӣ чой тарафи чой значит ютуба чой бисёр кор мекарда гаврез беҳтар барои ки чой шояд ки як кас ами да тра гап занад ки акаи кучкар бетман акаи кучкар бетман ту бас ки ютуба фақат чойгирӣ гузар чойхӯрид 70% 100% ки фоидаша мекунӣ ҳами кора ака и кора карданда камтар мушкиле барое ки мо дар ҳами кор бигем олуда шидагием мақсад и кора бас карданам ҳар касам наметавона мақсад ки ай санаат дилша резка дур куна барое ки мора мардум чӣ хеле ҳастем қабул кардаган ва аз мардум бо берун дур шиданам қингай беҳтарин яъне ки ҳозир акай мансурҷон мақсад ки ина мо вақте ки як гурӯҳ будем мо ҳаму гурӯҳам ҷудо шудем бигемам мақсад мо ҳаму бародароро ёд мекунем мақсад аввал чӣ хел будем мақсад якҷоя будем чӣ хел кор мекардем пешравиёмон беҳтарин буд баъде ки хай мақсад ки ҳами гурӯҳ чӣ хел бигем ҷудо шид гурӯҳ канда шид бисёр ака вақте ки чӣ хеле ки пеш мо баромад мекардем ҳозир агар аҳамият дода бошем ӯ хел баромадо дигар нест хай иншоалло ҳамаш хуб меша чизе ки хуб меша ман сами главен фаҳмидани будам ки бо мугамбо розигӣ метӣ ки дар барномаи суҳбат бо нигматов биёен дӯстӣ байни шумо шава ман мехоҳам ҳама вақт дар кори чизе боша ҳама вақт дӯстӣ боша сулҳу боша ин як чизи беҳтара ман барое ки бисёр фаҳмидам ки мугамбо телефон карди ҷанг шидем ақора чикаб шидем барое ки ман ба худо айдани ти ман нафаҳмам бисёр фаҳмидам ки ҳам хали гапҳо бишуда ман намехоҳам ки ҳамин кор ба анҷоми баланд равам ман мехоҳам ба анҷоми мобайнда беста ба мобайнӣ ба дӯстию ба рафиқию бо чӣ қадр шумо рафтагию чӣ қадр шумо зиндагӣ дар ҳамдигар да чӣ қадр шириниёро якҷоя дидаген чӣ қадр пастия дидаген чӣ қадр баландия дикаса дидаген ман мехоҳам ҳамин иқдом ки давомам дод не ки дар ҳамин иқдом давом дод ки ҳамин дӯстӣ боша шумо даша ҳатто ҷудо ҳамдигар боша не ки фаҳмем ки шумо ҳамдигар кардед дӯст ҳастед на гуфта душман чизи безебии дар ҳамин чи ҳаст зиндагӣ ки пага ки як чизе ҳастае ки дар ин дунё чизе мекунем гандагӣ мо монем хубӣ мо беҳтар мо ҳамин дунё ба хубӣ равем ба гандагӣ мо ҳеҷ чизе ки айҷа наметавонем бурда хубӣ яке аз чиз беҳтарин аст ки кадоми одам якум мебахша кадоми дар ин барнома ман якум бахшиша мепурса ман шояд мефаҳмам ки дар ҳамон одам плюси калонай насиб боша мегӯям дига ҳама корот хуб мешарамад инамиҷа қати антош кард дига ҳами антош кардам ҳозир як саҳна қатиш тайёр кардесем мақсад ҳамура камтара ёдуш додесам ки дар ҳамин роҳ камтар рост шавам ман ино мегӯм ки ту калон шава мегӯм духтур буша мегӯм немега хай шояд ки дил чизе мехост ҳамо мешавад ябор антош кара биака читари бача ира қадш аймада дуроза ина антошка салом чӣ хеле сози корот хуба меша соз раҳмат чумо созе нака чӣ хеле чӣ навигариё дорӣ ту раҳмат соз ака инамҷа сиёмка гуфтем бикунем қатиям яка беҳтарин ягон чи шӯхӣ кара метавонем ягон шӯхӣ кукан ягон прикол кунам ҷага як чизи нақл ки ягон кас хандаш гирами як дақиқа туда вақт ягон чи бигӯ ки мардум бихандам ягон гапи зана ки ханда мардум як мардак зии хиштагие кор мекува баъд як ҷураш меоя мега ки як корай баъд мега чӣ кор мега ки 2000 сомонот метем дар автовокзал балони поездам мекунӣ баъд мега майли мега ки бира ту фақат чӣ кор насос
баъд ин мардак мерава насос мекӯ ҳамсояша мепурсад насос бите насосе ягон чӣ намета. баъди дара омаде сай мега ки ҳамашон ба хели ҷан бая ҷураш ай пеш мебура мега ки чӣ вазихи мега ки ами ти насос надорӣ мега ки ма дорум охӣ баъд мега чӣ вазихи ами ма да насос дар кораи ма як кор ёфтагим бояд ҳамун кор буранда насос дар кораи баъд мега чӣ кор мекунӣ насоса мега баллони поиз дам мекунам дар сарш ятта мезана мега охи девона баллони поиз оҳанияй ку як аз беҳтарини ки поиза баллонша дам ки шояд ки поиз با بالون رزینی باشه که دام که رفته ایسته باشه بالون پویزه یا با رزین گاو نیست اینه توچکا جان هزارم گاو توچکا جان خیلی تیار کرده سه مقصد روزای نزدیک خطش یک صحنه نو بنا پیشکشی مردم میگردونیم خیلی که مردم گفتن که کوچکر همین بچه‌ها که دستگیری که اینا با دستگیری شما با دستگیری شما پادپیشکا و با دستگیری اکای منصور جان همین با دودر جان مقصد یک صحنه نو بنا پیشکشی مردم میگردونیم گاو نیست احتیاط که ختم گاز اکای منصور جان اینجا یک پیدا مقصد که شما میگین که با همراهی موگام یعنی که یک برنامه میکنین که شما سرجم باشین نه که با یک شرط با یک خواهش ده که جان ما شرط نمیگذارم در اینجا یک خواهش دارم مقصد همون خواهش ما همیه که همون برادرایی که ما یک جویا بودیم یک گروه بودیم مقصد 5 گروه بودیم ما همو را فایرود میکنیم ده که جان مقصد چخیلی که همون گروه جدا شد ما همون برادرها را مقصد همون با همون برادرها برنامه را ما زور میکردیم یعنی که در اینجا میدونی که نگاه کن سمندرای در اینجا زفر جان اپای گوهرای قربان یعنی که اپیراترمون بعد موگامبو یعنی که ما همین 5 نفر یک جا بودیم این خمه کنیم من ترا نصیب باشه روزای نزدیک زنگ میزنم من پیش وام میخریم سپیسکن که نمیروشون میتیم همش زنگ میزنم میبرم دعوتشون میکنیم میشه گاب نیست بهترین شد حالا نگاه بانو یا سرود بخونم بحری برادرو میشه بیا یا سرودی مادر میشه یادار مادری غمخوار و خوش گفتارا هر کی باشد صاحبی عقل و تمیز مادرش را دائما دارد عزیز هر کی باشد صاحبی عقل و تمیز آچه جان شد دائما دارد عزیز گفتنیم که تمامی برادرها مادرای خودشون احترام کنن مادراشون دوست بدارن تا که آینده پشیمان نشوند نیست بهترین سخن بخدا بهترین سخن تشکر زیاد با همون کلی پادپیچکانی شما یعنی که منصور جان پادپیچکانی شما گفتنیم که نصیب باشه در تک همین کانال میمونم ترا سیلکت مردم با چی میشه ابونا میشه با بهترین میشه با مردم کم مورم پادپیسات کردن با بهترین میشه با پادپیچکوش مو دا پادپیسات کنه هیچ کم نیست با کلی پادپیچکو گفتنیم که خداوند همیشه سلامت و سربلند و خانه آباد و هیچگاه کسل نباشین چون که شما را مردم غریب شما را وطن عزیز پدر و مادر زن و فرزند انتظارند نیست بهترین سخنا هزار رحمت کی گفتی که دریغ نیافتی وقت گرفتیم کوچکادر جان هیچ گم نکنید هزار رحمت با مخلصای کوچکار هزار رحمت با پادپیچکایی که پادپیسات هم میکنین لایک میمونین یگون چرا شما یادتون نمیره زنگولا را حتی اومدیم ببینیم بسیاری جا جقیستن فایز اهمیت داشتن که فایز زنگولا جقی من 70 فایز شدم میخوام مردم معلومه که چیزی میخوان خبر به خبر نباشن اما وقت زنگولا را میجقن هزار عمل همتون ده نصیب باشه بعد نشد اکای صدرالدین گفتگیم بسیار سوال داشتن که اکای صدرالدین که دیگه گپ نزد اکای منصور اکای صدرالدین که من بار اومدم تلفنکی گپ زدم اکای صدرالدین گفت منصور روزای نزدیک ان شاء الله ما کارم طرفا کنم ما کاری چیز داکومنتی داشته داوجان ان شاء الله یا طرفا میکنم یگون چیزی نویگری تیار کنم بعد میبرم افیر گپ میزنیم سخنایی که شما در تک کمیته برنامه رستم نور نوشتیم همش کارگیم ان شاء الله سالاتون میتیم باقی در امان الله باشین آیاتون برام یک گفتی که لایک کجقینو بعد ده چیز دیگه آیاتون برام گفتن کوچکار چی اکجون ناسترن زوره من ناسترن و نگاه کاکا گاونید واراری کار همتون ده الان نگاه بونتون تا بازدید خب
салом алайкум мардум. Имрӯз мо як умризм пеш як тренер номаш беҳтимон буда. Дар як секунд 31 удар мезада. И гарини бад буда. Салом алайкум ака. Яби даш гӯш намекуна. Ака салом алайкум. Шумо кат мегум ака. Ки бетман шумоеш кучкари бетман. ва алайкум салом, шумо киен? мо ҳама телевизион омадагем шумо сиёмка донифтан ки дар як секунд 31 удар мезанед шумо. мара гӯш кунед. шумо бирин коротона ки намебинед одам машқ кесем. ма машқ кесам, шумо бирин айпай коро бори худтон бошин. чиқирем шумо? ма вақт надорам. Ака илтимос ак як интервю так як интервю чатемо. хайри хотири илтимосут. марҳамат. чӣ гап будак? ҳаме гуфтанд ки дар як секунд шумо 31 удар мезанед гуфтанд ростам ҳаме овоза дарвоза омадага 31 та? кадоми буда кам гуфта? 32 та? 32 та мезанед? бовар кунед як гап гуфтам гап байни химо бона. бо ира дар телевизор нишон метена? не нишон метена. ман орзу мекунам ки мара як бор дар телевизор нишон метане. ина хада орзустон расиде. хайр раҳмат. бо иҷаша бибирака. ку ягон удари карбонитон нишон тен дар ҳами груша чихали мезанед ягон вертушка нишон. вертика? аввал вертика. аввал химеси ака. аввал хири. о и одам қадои паста мезанед ами ҷош намерасае. и короче ака ку ами як хил мезани ки ай поча бимонада и поча дахи мезани ита бир ай ҷош хеса натонада я ха ҳамун удари 31 тагара нишон мо наметӣ ягон 32 та ака 32 та нишон наметӣ 32 тагара ҳоз яда ха кадом шогирдум бекор боша ҷайхун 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 ина ҷайхун амида я ҷайхун ҷайхун ҳай шогирди беҳтарин ма и ай хитои омадагия раҳ маҳкам шид имондак хай куч амҷида нишон метена ҳамеҷа нишон метемо ҷайхун чанд қашид машқ каси 7 моҳ 7 моҳ 7 моҳ машқ кардагия шогирди хидмат ягон бор удари 31 удара хӯрдагӣ не ҳамин мешава мара гӯш кун ҳоз ман як удар мезанам 31 ударай фаҳмидин 31 32 удар ҳамин сар кун ака бия истар бесма амҷаҳо абача шарманда кигумро анам хиёл устод бо шогирд ҳо интизорем ку охи як удар шуд куи як удар буда як секунд и ғалтид шумо нафаҳмиден як чия шумо вақте ки удара диден ку удара ай тезиша ку чанд удар рафт нарафт ку уша намебинед уро фақат шумо дар монтаж дида метавонед уро вақте ки монтаж да камтар сыстиш кунед медляк мегӯяд чӣ мегӯям уро анамо хали бикунед ҳамаи ударо метова ҳоз мебинем ку ҳоз мебинем шаку я буркан оператор мо тамошош кунем бачаи шогирд ту чӣ кор кард ҷайҳун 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 акай бананда ҳамунҷо ов ҳастай я ов биёрен илтимос ов биёрам устод ов не нон не акаҷон ҳеч не болош чиркин шидавда ҳамира тоза кеса ина тоза кеса ина мондум ака ҳама ҳамира тоза кеса бебахшак майли гап нест
ҳисоб кардесам ака, якта, дута, сета, ҳисоб. А? Чай. бача талха макафу чӣ мегӯй ту? Чо кардести? Чия чӣ мегӯй? Чо кардеси ту? Ки ту? Ма коргари амҷа. Ва чӯ кунам? Чӣ кор кардеси ту? Ҳеч не, семичка гирифти. Тура ма чанд хашид нигоҳ кардесам, ту дуздӣ карданӣ наметонӣ. Ту як магазини калон дуздӣ омадӣ, аввал дуздира ёд намегирӣ ба биёӣ. Ака хаб кохи нафама уно ахрана ганда мара нигоҳ дор. Ҳа. Рафтем ма тура нишон медиҳам чӣ қадр дуздӣ мекунам. Рафтира? Рафтем ма нишон медиҳам. Буги ишам буги. Мегирӣ? Ёш немешака, ёш немеш Мегирӣ? айни Ина гирифтӣ хеле зафт. бе қан мегирем қан. Пар бача хона хос кун. Ки мемо. Чё. Бе. Ина ипара. Ина. Шоколадо буги. Ой бе о. Мешай о. Мо. Хола буги охи ира чӣ кор мекунӣ? Хайра бумон ира. Месумай ме дуздему. Мо. Бо ови бегаз гирӣ. Мо ши. Буги ва флип чин. Буги чиза мефурад буги. Бе бача. Майли ҳама. Ин қадара гирифтисем? Ай каса чӣ мегзарем? Ҳамаш ҳама мекунад. Ту буги ҷамъ кун. Чӣ мефурад? Ҳамаш ҳама. Ма тура дуздира ёд додестам. Ши. Басай ҳамиқаш. Точно баса. Басай. Намегири дигар он масуда чӣ дар кор не? Не, хеле ёдорум. Тамом бигира Басай. Остад. Бе бача. Ному чӣ буд? Акай Парвиз. Баъд ҳаминҷара ҳозир мо чӣ мегзарем? Ма тура гуфтам, ту ҳами чӣ хеле дуздӣ омадай, я магазини калон дуздӣ карда наметонӣ. Ман метарсам ака. Ҳозир ин ҳама қадара ма мегзаронам, ҳеҷ қақид намегирам, фаҳмидӣ? И тактикара ёд бигӣ, дигар магазинои калон рафтӣ, ҳатман иҷро кун. Дигариш да? Рафтем. Ойста ака нареза чизому нареза иёро ман меҳнат кардагим бусага. Меҳнат кардагим. Ава чӣ ҳеҷ нам набоша пул кати омадагиам ё. Ами яка. Бе ака. Яка. Ному чӣ буд? Парвиз акай Парвиз. Чӣ мегзарем о ахрана нигоҳ дора? Бо ҳами гап, бача. Ту чӣ хеле дуздӣ? Ман охи якум бора дуздӣ кардесам. Бача, ма тура ҳозир гуфтам ки мерем ман мегзаронамш. Ту ягон фикр накун, тамом. Тамом? Яка. Биё ман мерам дар уҷа местам ту айка. Ҳозбе, ма ҳозир остад мерам, айкаса мегзаронам, тура файрод мекунам. Тамом. Ман ҳамҷа бесам файрод кунӣ ба биёма? Беоли. Ҷабест? Касир. Ира ҳисоб кунем. Чӣ? Ҳисоб, бурор ҳамаша. Апаҷон, моз дакисам ягон сув надорум. Инам чизе ҳаста ҳамиҷа беста, ман ҳозир репетитсия кардам. Пагам ё мехарам ша.
Алло! О, ака! Салай мака, машкиса. Хоз, ядаками, ака, ядаками. Алло! О, ака! Салай, бача, салай, машкиса, халата, илтимос. Ино хоз миом, ака, ино хоз, ядаками се миом. Мана шогидо. Ан бихи машка даим бефалия, хоз ман миом.